Дӯстони азиз, тоқичаи ман каҷала бо сафар ба хонаи худо. Ширкати Замзам Умра имрӯз 31-м рӯзи, бигем, якум ҳам ҳисоб мешавад, 1 ноябр парвоз бо 15-ҳам парвоз аст. Ҳам хел, иншоалло, ба хонаи худо. 1200 доллар бехӯрок, 1400 доллар ба хӯрок, яъне ки 116 117 ҳазор ба арсӣ мешавад. Як бехӯрокаш 116 117 ҳазор, ба хӯрокаш 136 ҳазор. Метавонед, иншоалло, ба рақамҳои 1673 рӯи экран занг бизанед. Беташвиш парвоз ба хонаи худо. Ҳамаи ҳоҷиё имрӯз аз Дамадед парвоз доранд. Дӯстон, мо ҳоҷиёро ба сумка, форма, иншоаллоҳ, ва суханои ширину ва дуои нек сафарбар мекунем ба хонаи худо. Ширкати Замзам Умра фақат ай Москва, рақамҳо 1673 дар рӯи экрана. Зелёный коридор.